сайри олам, нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам, назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам, тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам, нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам, муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам, назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. дуруд ба шумо дӯстдорон ва дилбохтагони сайру саёҳат. инак боз навбати он расидааст ки хонаи дилро бо сафар ба яке аз кишварҳои зебои ҷаҳони нопайдоканор шод намоем. бо барномаи сайёҳии сайри олам дар ин роҳ моро ҳамсафар бошед. оё фикри саёҳат кардан ба ҷумҳурии шимолӣ воқеъ дар Скандинавияро доред? Пас ба шумо дар бораи Шветсия маълумот пайдо кардан зарур аст. ин ҷумҳурӣ дар шимолу шарқ бо Финляндия ва дар ғарб бо Норвегия ҳамсарҳад аст. дар ҷанубу шарқ обҳои баҳри Балтика ва халиҷи Ботния онро иҳота карданд. масоҳати кишвар 450 километри мураббаъ буда. аз рӯи ин нишондод Шветсия дар байни тамоми кишварҳои Аврупо ҷойи панҷумро ишғол мекунад. Шветсия давлати шоҳигарӣ аст ва аҳолияш зиёда аз 10 миллион нафар мебошад. пойтахташ шаҳри Стокҳолм аст. забони расмияш забони шведӣ буда, воҳиди пулияш крони шветсиягӣ мебошад. шветсия кишварест ки бо фарҳанг, навоварӣ ва манзараҳои зебои худ машҳур аст. ҳудуди он пур аз маконҳои таърихӣ ва табиӣ мебошад ки сол аз сол сайёҳони зиёдеро ба Скандинавия ҷалб мекунад. биёед баъзе далелҳои ҷолибтарин ва ҳайратовартаринро дар бораи ин кишвар дар бахши аввали барнома мешунавем. бахши маълумоти аҷиб. танҳо 1% партовҳо дар кишвари Шветсия ба партовгоҳҳо фиристода мешаванд. 52% он барои тавлиди энергия ва 47%аш дубора коркард мешавад. кишвар дар тоза кардани партовҳо ончунон хуб аст ки ҳатто партовҳоро аз кишварҳои дигар ворид мекунад то нерӯгоҳҳои тавлиди энергия ба таври мӯътадил кор кунанд. ширкатҳо ба монанди IKEA, Volvo, Spotify, Ericsson, Vola ва H&M дар Шветсия таъсис ёфтанд. Шветсия аввалин кишваре буд ки дар соли 1979 муҷозоти ҷисмонии кӯдаконро мамнӯъ кард. ин қонун як қадами муҳим дар дастгирии зидди зӯроварӣ буд. дар Шветсия шумо гуфта танҳо аъзои оилаи шоҳонаро хитоб мекунанд. дар мавридҳои дигар ба ин мардум ту гуфта ҳарф задан барояшон писанд аст. шветсиягиҳо яхдон, кардиостимулятор, мушаки компютер ва дигар чизҳои муфидро ихтироъ карданд. зиёда аз 90% шветсиягиҳо бо забони англисӣ озод ҳарф мезананд. тақрибан 65% Шветсияро ҷангалҳо ишғол мекунанд ки ин давлатро беҳтарин макон баҳри дӯстдорони табиат гардонидааст. гугирчӯб маҳз дар кишвари Шветсия ихтироъ гаштааст. Шветсия аввалин кишваре буд ки соли 1949 ба рӯйхатгирии аҳолиро анҷом дод. 90% аҳолии ин давлат дар минтақаи ҷанубии мамлакат сукунат мекунанд. дар ин кишвар одат нест ки баъди хатми мактаб хонандагон рост ба донишгоҳ дохил шаванд, чун қоида хатмкунандагон аввал ба зиндагии алоҳида оғоз мекунанд, ба кор мераванд ва пас аз чанд сол дохил мешаванд. аввалин меҳмонхонаи ях дар ҷаҳон дар наздикии деҳаи Юкасҷарви дар минтақаи Кируна сохта шудааст. ин яке аз ҷозибаҳои ғайриоддӣ дар Шветсия мебошад. олимон ва нависандагони Шветсия дар тӯли таърих ҷоизаи Нобелро 30 маротиба соҳиб шуданд. 42% аъзоёни парламенти Шветсияро занон ташкил медиҳанд. бахши сайре дар сайёраи Замин. осорхонаи Васа.
маконҳои назаррабою тамошобоби Шветсия сайёҳону гардишгарони дунёро ба ваҷ оварданд. Далели равшан ин осорхонаи таърихии Васа мебошад, ки аз асри 17 боқӣ мондааст. ин осорхона ба киштии Васа, ки дар асри 17 сохта шуда буд, бахшида шудааст ва ҷозибаи асосии он ҳам маҳз ҳамин киштӣ мебошад. осорхонаи Васа, ки дар шаҳри Стокҳолми Шветсия ҷойгир аст, яке аз осорхонаҳои нодир ва машҳури ҷаҳон мебошад. киштии Васа соли 1628 бо фармоиши шоҳи Шветсия Густави ду Алдолф барои қувваҳои баҳрии кишвар сохта шудааст. он замон киштӣ яке аз пуриқтидортарин ва зеботарин киштии кишвар ба ҳисоб мерафт. бо роҳишоти бой ва тарҳи пешрафтаи худ Васа бояд ифтихори кишвар мегардид, аммо мутаассифона он дар сафари нахустини худ ғарқ гардид. сабаби фоҷиа тарҳи номукаммал ва вазни нобарори киштӣ буд, ки боиси аз даст рафтани устувории он гардид. дар соли 1961 пас аз 333 соли будубош дар зери об, киштии Васа аз қаъри баҳр бароварда шуд. бо талошҳои мутахассисон он ба ҳолати аввалааш барқарор карда шуд ва баъдан ба осорхонаи махсуси Васа табдил ёфт. имрӯз осорхонаи Васа на танҳо намунаи нодири таърихи баҳранавардӣ, балки маркази омӯзиши фарҳанги асри 17 мебошад. меҳмонон дар ин ҷо на танҳо киштии азимро мебинанд, балки аз намоишгоҳҳои гуногун дар бораи ҳаёти баҳранавардон, таҷҳизот, мусиқӣ ва ҷангҳои он замон маълумот мегиранд. Васа ба сайёҳон на танҳо барои дидани киштӣ, балки барои шиносоӣ бо гузашта имконият фароҳам меорад. осорхонаи Васа бо зиёда аз 1 миллион меҳмон ҳар сол яке аз ҷойҳои машҳуртарини сайёҳии Шветсия мегардад. сомиёни гиромӣ, роғибони доимии барномаҳои радиои Тоҷикистон, ин ҷо нашри навбатии барномаи Сайри Олам ба итмом мерасад. дар таҳия ва банду басти он саҳм доштем. ман муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разоқзода, коргардон Муҳаммад Мирзоев. бо радиои Тоҷикистон бошед ва аз барномаҳои рангину шунидании он баҳравар гардед.